ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилооти навид мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардад. дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои ҳукумати мамлакат, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, вазорату идораҳои давлатӣ ҷиҳати дар амал татбиқ кардани нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии мамлакат, дастурҳои маҷлиси навбатии ҳукумат, вусъати корҳои ободонӣ, ташкили дурусти корҳо оид ба киштукори баҳорӣ, омодагӣ ба истиқболи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз супоришҳои мушаххас доданд. Шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкасбонамон аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 28 феврал таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст дар бораи ҳисобот оид ба заминҳои мавҷуда, тақсимоти онҳо аз рӯи гурӯҳҳо, намудҳо ва заминистифодабарандагони ҷумҳурӣ ба ҳолати 1 январи соли 2022 раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ Ориф Хоҷазода гузориш дод. таъкид гардид ки дар ҷумҳурӣ дар истифодаи корхонаю ташкилотҳои кишоварзӣ 6 миллиону 953 ҳазору 866 гектар замин, аз он 682828 гектар обӣ қарор дорад. заминҳои таъйиноти кишоварзӣ дар муқоиса бо ҳисоботи солонаи замин ба ҳолати 1 январи соли 2021 майдони умумии 24349 гектар, аз он 2096 гектар обӣ кам шудааст. заминҳои корами ҷумҳурӣ 205 гектар ва майдони корами обӣ 246 гектар кам шуда, дарахтони бисёрсола 1218 гектар, аз он 889 гектар обӣ зиёд шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон супориш доданд ки ба масъалаи дуруст ба роҳ мондани ҳисоботи заминҳо, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида, зиёд кардани майдони заминҳои кистшаванда ва истифодаи оқилонаи замин таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, пеши роҳи ҳама гуна қонуншиканиҳо дар ин самт гирифта шавад. сипас аъзои ҳукумати кишвар лоиҳаҳои як қатор қонунҳо ва пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи банақшагирии стратегӣ ва дурнамосозии давлатӣ, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дору, молҳои тиббӣ ва фаъолияти фармасевтӣ, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баробарӣ ва барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табъиз, дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи муҳити зист ва дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи байториро муҳокима намуда, барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карданд. дар кори маҷлис ҳамчунин масъалаҳои дигар дар бораи пешниҳоди маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Лахш оид ба иваз намудани номи баъзе маҳалҳои аҳолинишини ноҳияи Лахш, дар бораи барномаи корҳои оморӣ барои соли 2022, дар бораи барномаи давлатии рушди соҳаи табъу нашр ва матбуоти ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026, дар бораи барномаи давлатии аз худкунии заминҳои нави обёришаванда ва барқарорсозии заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берунмонда дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2027, дар бораи барномаи рушди маҷмӯии индустриаливу аграрии вилояти Хатлон дар солҳои 2022-2026 мавриди баррасии аъзои ҳукумат қарор гирифт. баъди баррасии масъалаҳои маҷлиси ҳукумат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои ҳукумати мамлакат, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, вазорату идораҳои давлатӣ ҷиҳати дар амал татбиқ кардани нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷрои супоришҳои қаблии президент, дастурҳои маҷлиси навбатии ҳукумат, вусъати корҳои ободонӣ, ташкили дурусти корҳо оид ба кишту кори баҳорӣ, омодагӣ ба истиқболи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз супоришҳои мушаххас доданд.
дар шаҳри хуҷанд ярмарка фурӯши ниҳол, кӯчату тухмии гулҳо ва дигар зироатҳои кишоварзӣ баргузор гардид. Дар намоиш хоҷагидорону кишоварзони шаҳру навоҳии вилоят ки ба истеҳсоли ниҳол, кӯчату тухмии гулҳо ва дигар зироати кишоварзӣ машғуланд, ширкат намуда беш аз 1 миллион бех ниҳолу гулу буттаҳоро пешкаши харидорон гардониданд. ҷузъиёти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. рӯзи гузашта дар назди театри масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандии маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд ярмарка фурӯши ниҳол, кӯчату тухмии гулҳо ва дигар зироатҳои кишоварзӣ баргузор гардид. Дар ин чорабинӣ раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, раисони шаҳру навоҳии вилоят, раёсати кишоварзӣ, роҳбарони корхонаву ташкилот ва дигар меҳмонон аз намоиши ниҳолу кӯчат ва дастранҷи боғдорон шинос шуданд. бинобар иттилои масъулини раёсати кишоварзии вилоят дар ярмаркаи мазкур аз шаҳру ноҳияҳо ва ташкилоту идораҳои соҳаи кишоварзӣ, хоҷагии ҷангал ва ҳифзи муҳити зист беш аз 1 миллион 20 000 бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда, ороишиву ҳамешасабз ва гулу гулбуттаҳо пешниҳоди боғпарварон ва сокинону меҳмонони шаҳр гардид. аз ҷумла 430 000 бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда, 170 000 бех ниҳолҳои ороишӣ, 420 000 бех гули садбаргу буттаҳои хуч ва миқдори зиёди тухмиҳои гул ва зироати кишоварзӣ ба фурӯш бароварда шуд. дар ин чорабини мазкур 14 шаҳрнои кишоварзӣ, инчунин 4 шаҳрҳои саноатӣ ба монанди Хуҷанд, Бӯстон, Гулистон, Истиқлол, инчунин бисёр ташкилоту муассисаҳои давлатӣ, ғайридавлатӣ имрӯз ки ба парвариш ва истеҳсоли ниҳолҳои мевадиҳандаю тухмиҳо фаъолият доранд, маҳсули худро пешниҳод намуданд. аз ҷониби олимон мутахассисони филиали Суғдии институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткорӣ академияи илмҳои кишоварзӣ Тобистон дар вилоят гӯши маслиҳатдиҳӣ ташкил карда шудааст ки ин барои ҳам шаҳрвандон, ҳам роҳбарони хоҷагоҳи деҳқонии кишоварзӣ оиди интихоби наву намуди ниҳол, тарзи бунёд намудан, тарзи буриши ниҳолҳои ҷавонток, инчунин эмин нигоҳ доштан аз касир ва ҳашаротҳои зараррасон бисёр ҳам мардум баҳравар мегарданд. طبق اطلاع دفتر مطبوعات مقامات اجرایی شهر خوجند همساله با مقصد متشکلانه راهاندازی نمودن معرکه کبودگذارکنی آبادانی و رسانیدن یاری عملی به خواجگی‌های کشاورزی اهالی شهر و نواحی ولایت و تشکیلات و اداره‌ها در کارهای آبادانی، کبودگذارکنی و بنیاد باغ و تاکزارهای نو در شهر خوجند یارمرک فروش نهال‌ها گذرانده بشود. در یارمرک امساله بیش از 1,20,000 بیخ نهال درختان آرایشی سایه‌افکن و میوه‌دهنده، کوچت و تخمی گل‌ها و دیگر زراعت‌های کشاورزی به نمایش فروش گذاشته شد. اطلاع داده شد که در شهر ایسروشن الحال از جانب خواجگی‌های نهال پروری علاکه 300,000 بیخ نهال‌های گوناگون برای فروش آماده کرده شدند. امروز در خواجگی‌های نهال پروری شهر ایسروشن از 600 تا 60,000 بیخ نهال‌ها تیار کرده می‌شوند که در یک وقت برای با جای کار فرا گرفتن ساکنان شهر امکان فراهم می‌آورد. طبق نقشه چهاربینی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت امروز در شهر خوجند مرکزی ولایت سوخت یارمرک نهال فروشی نهال‌ها شده ایستاده است که کشاورزان ایسروشن نهال پروران ایسروشن امروز در یارمرک فعال اشتراک نموده زیاده از 54,000 بیخ نهال‌های همیشه سبز میوه دهنده و سایه‌افکن را برای فروش برآورده ایستادند که البته برای تامین امنیت آذوقه‌واری مملکت مساعدت نموده ایستاده است. در اساس دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام‌الرحمن دایر به افزایش دادن حجم استحصال میوه و صادرات آن به خارج مملکت در خواجگاه باغپروری ولایت سال سپری شده علاوه ده‌ها گکتار باغ و تاکزارهای نو بنیاد کرده شده حجم استحصال میوه صادراتی سال از سال زیاد می‌شود. تشکیل و برگزاری چنین یارمرکه‌ها بهر رشد ساحه کشاورزی، تامین امنیت آذوقه‌واری کشور و غنی گردیدن دسترخوان مردم روانه گردیده برای افزون نمودن صادرات محصولات وطنی به خارج دور و نزدیک زمینه می‌گذارد. дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Файзуллои ҷамоати деҳоти Тугараки ноҳияи Восеъ хоҷагидорон ба ҷамъоварии ҳосили сабзавоти барвақтии помидор ва қаламфури булғорӣ шурӯъ карданд. дар ин хоҷагӣ даромади гармхонаро ба инобат гирифта имсол майдони заминҳои гармхонаро васеъ намуданд. дар ин мавсим аҳли заҳмат 5 гармхонаи дигар бунёд карданд. ҷузъиёти бештар дар гузориши хоҷа Назриев. дар ин гармхона ки хоҷагии деҳқонӣ ба номи Файзулло бунёд кардааст, ин ҳосили чоруми замин аст. оғози моҳи март Сай Муҳиддини Файзулло аз ҳамин ҷо маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза қаламфури болгарӣ мечинад.
در پهلوی قلمفور پومیدور پرورش یافته است. اینجا دو نوع پومیدور پرورش می‌یابد. در قطار پومیدورهای محلی این نوعش حجماً خرد است لیکن لذتش را چشیدند. از همین سبب خریدارانش بسیار شدند. پومیدورهای نمود چری این ترکیه آوردیم روی کردن. پومیدورهای خوب، پومیدورهای نه پروس مایدان. تخمی نه پوما بارسلونا برای پارنیکا کردیم. بعد برای بیرون پومیدورهای سمادار گالینا درست پلاکان حاصلونکیشون زیاده. قلمفور باگاتی رام پر نکردیم اون تخمی خوب. در دهه صلح‌آباد دهات توگرک ناحیه واسه در خوجگی دهقانی به نام فیض‌الله تور خوجگی داران گفتند در حاشیه هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید استفاده ثمرناک زمین عمل می‌نمایند و موفقیت خوجگی داران این استفاده تجربه پیشقدم در سمت کشاورزی میباشد. خوجگی داران هر یک وجب زمین گرمخانه را ثمرناک استفاده کردند. در پهلوی این گرمخانه در گرمخانه دیگر در چنین قوطی‌ها پومیدور پرورش نمودند. نیال‌ها در حال افزایش خوب قرار دارند. بنابر سبب بر وقت آمدن بهار امسال نظر به سال گذشته قریب 20 روز بر وقت‌تر با کوچانیدن نیال‌ها به بیرون آغاز کردند. زمین را برای شنانیدن نیال‌های پومیدور آماده نموده در مساحت 20 سوتیخ نیال‌های پومیدور میشینانند. 10 январ сар кардем парнико дар шинондан аст буд кардем ана бо берун да кардисем иншалло инавзи амимрӯз будиш мекунем имсол пештар чикем нағз солҳои дигар да иншалло нағз мешавад хай клеёнка дорем клеёнка мекашем хай бо нигоҳш мекунем хай бо давран мебинем. عاقلانه استفاده کردن زمین به جایهای کاری مساعدت کردند. در کارهای موسمی 20 نفر ساکنان محلی در این خوجگی به کار جلب کرده شدند. همین طور فعالیت خوجگی با ثمر گردیده از حاصل گرمخانه درآمد خوب به دست آوردند. از چنین موفقیت الهام گرفته خوجگی داران سال تا سال مساحت زمین گرمخانه را زیاد نمودند. از درآمد گرمخانه امسال 4 گرمخانه دیگر بنیاد گردید. در این گرمخانه ها علاقه نیال‌های پومیدور شنانیده سبزیش نیال‌ها در حالت خوب قرار دارد. باید زیاد کنیم برای پیشروی ده. فایدهش همه یک سوتیخ 1.5 تن گرفتیم. شناندن هم چابک هم نگاه بینده 30 نفر در کار میشه که ما زمین کار فهمیدیم. این گرمخانه به حساب نهم می باشد. در این روز بالایش رو با پلیونکا پوشانیدند. بعد یک روز اینجا هم پومیدور میشینانند. در پهلوی این گرمخانه بنیاد باز یک گرمخانه دیگر در نظر است. مساحت زمین گرمخانه های خوجگی دهقانی به نام فیض‌الله 30 سوتیخ زمین را تشکیل می دهد. تور خوجگی داران گفتند از استفاده گرمخانه ها هم مثلا 10 تن محصولات های خوشصفت کشاورزی به دست می آورند. گزارش خوجه نظریف خدای نظر ظهروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. این شب و روزها با استفاده از هوای مساعی در خوجگی‌های خرد و بزرگ ناحیه باباجان غفور و ولایت سوخت کشت کارتوشکا به طریق گسترده جریان دارد. با نظرداشت منفیت رشد ساحه کارتوشکا پروری امسال در همه دهات ناحیه در برابر خوجگی‌های یاری رسانی اهالی در بخش خوجگی‌های دهقانی نیز میدان کشت کارتوشکا نسبت به سال‌های پیشین زیاد گردیده است. تفصیلات بیشتری موضوع در مطلب نوبتی برنامه. در نتیجه عملی گردیدن دستور سپارش‌های سرور دولت و راه‌اندازی طرز اصول‌های نو و زمانوی طی سال‌های اخیر چون در دیگر مناطق کشور در ولایت سوخت برای رشد ساحه کشاورزی توجه بیشتر ظاهر گردیده در برابر تامین بازار داخلی با محصولات تر و تازه کشاورزی نشان دهنده‌های حجم محصولات صادراتی هم سال از سال بالا می‌رود. کشاورزان ناحیه باباجان غفورов با مقصد سهمگذار بودن در تامین امنیت غذاخوری کشور از آغاز موسم نو با اگرتکنیکی پرورش و نگاهبینی زراعت‌ها از جمله کارتوشکای بروقتی اهمیت خاص ظاهر نموده نقشه دارند که تا سال 1 مارس سال جاری کشت کارتوشکا را به انجام رسانند. در زمین‌های جمعیت سهامی گشاده به نام عبدالرحیم جمعه ناحیه مذکور تا امروز نقشه کشت کارتوشکای بروقتی 85% اجرا گردیده. طبق اطلاع راهبریت خوجگی امسال مقصد پیش گذاشتند که در میدان 115 گکتار پرورش و نگاهبینی کارتوشکا را به راه مانند. ما امین سال به 115 گکتار با نقشه گرفتگی ما حاضر 75-80% اجرا کردیم. با حاضر همین 3 روز 4 روز به نقشه ما اجرا میکنیم. بعد از وای حاضر 1800 گکتار پخته و
ба нақша гирифтагӣ мана ҳозир заминҳои тайёр кардагӣ мо баъд аз 10 рӯз 15 рӯз ҳама тухми чигита тайёр карда мондагӣ мо коромои сезона сар мекунем ҳозир монда 28 бригадай мана ҳозир картошка 3 хел намудоша мо коштосем Тоҷикистон Алидин Нурӣ 1 гектар 3 тонна мебаровад 3 тонна мебарад 50 сентнер мегирем ҳосило мо нақш шудааст ҳозир монам анча замини моя тайёр карда мана ҳозир худатонам дидосед бачаҳо кор карда истодааст ҳамин 3 рӯз мӯлаш кати 4 рӯз ба нақшаи буд мекунем мо дар ҳудуди ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ба номи Абдураҳим Ҷумаев 600 гектар боғи дарахтони мевадиҳанда вуҷуд дошта соли ҷорӣ 23 гектар боғи кӯҳна аз нав барқарор карда шудааст бо мақсади истифодаи самараноку оқилонии замин ва аз як қитъа ба даст овардани 2-3 ҳосил имрӯз хоҷагидорон миёни дарахтони боғи навро нарм кардаву миёни қатори дарахтон аввал картошка ва барои ҳосили дуюм ҷуворимака барои силос кишт хоҳанд кард барои самаранок истифода бардани замин мо мана ҳозир 21 гектар боғ ташкил кардем ҳозир мана дурну боғ баям ҳамин ҷаваям ҳозир мана 2 гектар замин ба мо картошка мекорем ҳозир на боғ ба заминон намонад гуфта пахтаям мекорем гандум коштосем як ғаш замина мо ҳамто беҳуда намемонем мана оянда баъд аз 2 сол ҳамин дарахтҳо калон мешавад баъд аз 3 сол ҳосил ба медарод мо то 3 сола ё тага миёнаш ба ё картошка мекорем ё пахта коштан мегирем ҳосил гирифта мегирем ягон ҷоя мо ҳамто намемонем ҳама ҷоя мо мана ҳозир 21 гектар замина боғ кардагӣ бошем ҳамаша дурнаш ба мо коштем дар асоси нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Дадабои Холматов барои кишти картошкаи барвақтӣ 124 гектар замин ҷудо гардида 74 гектари он ба хоҷагоҳи деҳқонӣ ва 50 гектари боқимонда миёни аҳолии ҷамоати мазкур тақсим карда шудааст айни замон дар заминҳои хоҷагии деҳқонии ҷамоат маъракаи кишти картошкаи барвақтӣ бо маром идома дошта ҳамарӯза аз 3 то 5 гектар ва аз аввали мавсим дар майдони 40 гектар кишти картошка гузаронда шудааст кишти картошка баҳри фароҳамкунии бозори ҳам дохилӣ ва ҳам беруна аз тарафи хоҷагоҳи деҳқонӣ бо мақсади таъминоти аҳолӣ бо кишти картошкаи барвақтӣ кор бурда истодаанд кишти картошкаи барвақтӣ тухмиҳои селҳосили Алидин бо Нурӣ ва дигар бо 2-3 намуди тухмиҳо аз тарафи деҳқонон харидор намуда онҳоро дар заминҳои вобасташуда кишт карда истодаанд соли ҷорӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мувофиқи хоҷагиҳо ва ҷамоатҳои деҳот нақшаи кишти картошка дар майдони 1040 гектар пешбинӣ гардида то имрӯз беш аз 50% корҳо дар ин самт ба анҷом расонида шудааст тибқи маълумоти сарриёсати кишоварзии вилояти Суғд имсол дар ҳудуди хоҷагиҳои шаҳру навоҳӣ дар майдони 18500 гектар кишти картошка ба нақша гирифта шуда аз он ҷумла 1750 гектари он барои гузарондани кишти картошкаи барвақтӣ пешбинӣ гардидаву то имрӯз иҷроиши нақша 1100 гектарро ташкил додааст кишоварзони вилоят азм доранд ки дардаҳаи аввали моҳи март маъракаи кишти картошкаро ба анҷом расонанд наврӯз ҷашнест ки маҳаки инсонгароӣ дошта мардумро ба накӯкорӣ ҳамдигарфаҳмӣ ободонӣ хайру сахо ҳурмату эҳтиром покиву тозагӣ сарсабзию шукуфои табиат даъват менамояд бо мақсади сабзу хӯрамгардонӣ беҳтар намудани муҳити зист ба истиқболи сазовор аз наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Кӯлоб корҳои ободонию созандагӣ ва сабзгардонӣ идома доранд ҳамкоронамон дар иртибот ба ҳамин мавзӯъ гузориш омода карданд имрӯзҳо дар кӯчаю маҳалла гулгашту хиёбонҳои шаҳри Кӯлоб ҳашарҳои дастаҷамъона ва тозаю озода намудани муҳити зист идома дорад дар боғи ба номи Саидалӣ Вализода ки дар тавозуни донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдулло Рудакӣ мебошад таъмиру аз навсозӣ ва шинонидани гулҳои садбаргу мавсимӣ ҷараён дорад дар баробари ин то ҷашни наврӯзи байналмилалӣ як қатор корҳои дигар низ ба сомон расонида мешавад ҳар рӯзи шанбе бозор аз ҳисоби кормандони хоҷагӣ дар дохили ва атрофи боғ тозаю озода нигоҳ дошта дар он ҷо гулҳои зиёди мавсимӣ шинонда шуда истодааст инчунин бо ҷалби соҳибкорони инфиродӣ дар боғи мазкур як адад арғунчак насб гардидааст ки айни ҳол ба кор шурӯъ намудааст ва рӯзҳои наздик боз як адад арғунчаки дигар
насб мегардад ва дар оянда то ба наврӯзи то фарорасии наврӯзи байналмилалӣ мақсад дорем ки якчанд адад арғунчаки дигар насб намоем. дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ бошад, аллакай гулҳои мавсимӣ ва садбарг шинонидаанд. дар баъзе мавзеъҳо бутаҳо ва дарахтҳои ороишӣ мешинонанд ки ба зебогии боғ ҳусни дигар зам мекунад. дар ин рӯзҳои гарму мусоид ҳамаи кормандони боғи мазкур ба тозаю озода ва рангуборкунии арғунчакҳо ва дигар таҷҳизот машғул мебошанд. вобаста ба талабот баъзе роҳравҳоро васеъ намуда дар ду паҳлӯи он гулҳои мавсимӣ мешинонанд. барои ободу зебо гардондани як гӯшаи шаҳрамон, яъне аз он ҷумла боғи фарҳанги фароғатӣ камари ҳиммат баста дар шанбегии умумишаҳрӣ баромадем ва мо ҳамарӯза ҷаҳду талош ба он мекунем ки барои қабул намудани меҳмонони дохиливу берунӣ бояд ҳама вақт боғи фарҳангу фароғатӣ тайёр, тоза ва омода бошад. ва имрӯзҳо дар боғи фарҳангӣ тоза намудани арғунчакҳо ва инчунин шинондани гулҳои мавсимӣ идома дорад. сарсабзу хуррамгардонии шаҳр ба ӯҳдаи корхонаи давлатии фаръии ниҳолпарварӣ ва кабудизоркунӣ мебошад ва бо ин мақсад дар қидаи ниҳолпарварии корхонаи мазкур ниҳолҳои ороишию сояфкан ва гулҳои садбаргу мавсимӣ парвариш карда мешавад. аз гармхонаҳои корхона миқдори зиёди гулҳо бурда дар хиёбону гулгаштҳо кӯчат кардаанд ва барои имсол бошад гулпарвариш мекунанд. ба гуфти кормандон ҳоло дар қидаи ниҳолпарварӣ беш аз 20 000 бех ниҳоли дарахтони ороишию сояфкан ва зиёда аз 100 000 қаламчаҳои гули садбарг парвариш меёбанд ки имсол як қисми онҳо дар хиёбону гулгашт ва кӯчаҳои шаҳр кӯчат карда мешаванд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон зодаи замони соҳибистиқлолӣ буда, нерӯ, қудрату тавоноии он ба ниҳоди пуриқтидори муосири замонавӣ табдил ёфтааст ва имрӯз пурра ҳимояи марзу буми меҳани аҷдодиро бар дӯши худ гирифтааст. бо мақсади шиносоӣ бо шароити хизмати аскарӣ дар қисму воҳидҳои низомии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, дар қисмҳои ҳарбӣ, вохӯрии хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо сарбозону афсарон доир карда мешавад. гузориш аз ноҳияи Тоҷикобод. با مقصد شناسایی از شرایط و خدمت سربازان ختم کنندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه تاجیک‌آباد از قسم حربی 02011 وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان در ناحیه رشت دیدن نمودند. چوره‌بینی مذکور در دوره نقشه چوره‌بینی مقامات اجرایی راه‌اندازی گردیده. مقصد از آن شناسایی با شرایط خدمت اسکران و ادای خدمت صادقانه جوانان در صف قوه‌های مسلح، ثبات و آرامی دولت و حیات آسایشته مردم تاجیکستان میباشد. ما جوانان با شرایطی که خدمتچیان حربی در اینجا دارند با آنها شناس شده، بعد ختم مکتب و خدمت حربی آمده قرض خود را ادا می‌کنند. در واخوری نمایندگان مقامات اجرایی برآمد نموده قید نمودند که خدمت جوانمردان به قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان آرامی و آسایشتگی وطن را حفظ نمودند. این قرض شهروندی هر یک ساکنی با شرفی دیار میباشد. این روزها در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان شماره زیادی جوانان ناحیه قرض مادر وطن را سربلندانه ادا نموده ایستادند. قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان تکیه‌گاه و سپری با اعتماد دولت به حساب رفته برای سربازان و افسران شرایط ارزنده مهیا کرده شده است. در قسمت پایان چوره‌بینی هنرمندان بخش فرهنگی ناحیه با سرود و ترانه‌هایی که ترانه‌گری وصف مادر وطن میباشند خاطر حاضرین را شاد گردانیدند. طی سالهای صاحب‌استقلالی در ساحه معارف دیگرگونی‌های عظیمی به وقوع پیوستند که از غمخوری‌های دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان شهادت می‌دهند. در تمام سمت‌های بخش معارف شروع از بنیاد و از نوسازی مکتب‌ها تا کامپیوترکنانی و با تخته‌های الکترونی تامین نمودن تعلیمگاه‌ها، آموزش صفتا نوی زبان‌های خارجی و دیگر پیشروی‌های نظررس محض در همین دوره صورت گرفتند. همکارانمان صاحب نور عبدالرسولов و طاهر سلیمانов وضع استفاده‌بری و آموزش تکنولوژی‌های اطلاعاتی را در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه شهری نو پیگیری نمودند. از شعبه معارف ناحیه شهری نو اطلاع می‌دهند که امروز در همه مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه برنامه کامپیوترکنونی 80% اجرا گردیده است. خوانندگان ما از کتاب‌های الکترونی پر استفاده می‌کنند و بغیر از درس‌های تکنولوژی اطلاعاتی دیگر فن‌ها نیز در این کابینت یعنی که آموزگاران درس می‌گذارند و توسط کتاب‌های الکترونی.
ما آموزگاران کوشش میکنیم که همه ساله صفی چنین خوانندگان زیاد گردد که آنها در المپیادهای مکتب بچگان در دورهای جمهوریوی نیز اشتراک کنند. عصر 21 عصر تکنیک است. خوانندگان رو با تمام مجهزات تکنیکی جلب کرده و اون تعلیم رو روانه نمایند. اوید به برنامه کامپیوتر کنونی در مکتب‌های همگانی اساسی و میانه در نزد شعبه معارف ناحیه گروه مخصوص خدمت‌رسانی‌های تکنیکی تأسیس داده شده است که این برای تعمیر سری‌وقتی و خوش‌صفتی تکنیک همچون برای گذراندن کارهای پروفیلاکتیکی ضرور است. درس‌های عملی پورا در کابینت تکنولوژی اطلاعاتی گذرانده می‌شود. چون که خوانندگان یعنی نسل نورسی امروزه از تکنولوژی‌های نوی زمانوی برخوردار باشند. می‌خواهم قید نمایم که آموزگاران مؤسسه ما در دوره تعطیل از روی برنامه پیشنهاد شده وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان کورس آموزشی 10 روزه آموختند و برای از خود نمودن کار با کامپیوتر، کار با تخته الکترونی مشغولیت‌ها را گذراندند. وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان با مقصد رواج و رونق دادن فعالیت گروه‌های حجم‌نگار شهر و ناحیه‌های جمهوری، پیدا نمودن چهره‌های نوی حجم‌نگار، جلب هرچی بیشتر مردم به حظ متعاقبه، مساعدت در فراغت و آرامش شهروندان، فستیوال جمهوری تلویزیونی حجم‌نگاران را تشکیل و راه‌اندازی کرده است. علاقه دوری دوم فستیوال مذکور امروزها در جمهوری جنبست گردیده ایستاده است. همکارانمان از رفت جنبست دوری ولایتی فستیوال در شهر باختر گزارش می‌دهند. چشمی سیاه تراکو گشته به بهاری گاکو چشمی سیاه تراکو گشته به بهاری گاکو. دوره دوم فستیوال جمهوری تلویزیونی حجم‌نگاران تحت عنوان بیا با هم بخندیم در شهر باختر جنبست گردید. در این روز داوطلبان دو ناحیه منطقه باختر ولایت از روی شرط‌های مقرر گشته فستیوال مذکور هنرنمایی کرده برای به دور نهایی یعنی جمهوری را خط گرفتن میان هم سبقت کردند. باید گفت که این دو دسته داوطلبانی اند که در دور اولی فستیوال میان اشتراکچیان 15 شهر و نواحی ولایت خپلان غالبیت را به دست آورده و همکنون برای به دور نهایی گذشتن تلاش می‌نمایند. از برگزار نمودن این فستیوال پیش از همه رواج و رونق دادن دسته ها یا اینکه گروه های حجم‌نگاری پرثمر برای ماندن فعالیت گروه های حجم‌نگاری و به این وسیله دریافت چهره های نو، پدیده های نوی حجم‌نگار از بین جوانان و نورسان می باشد. فستیوال از روی نامیناسی‌های اینترمدیا، اسکیاگویی، تقلیدکاری، لطیفه‌گویی، سرودی حجوی، مونولوگ حجوی و صحنه‌چی حجوی دایر گردید. موضوع‌های به حجو قرار گیرنده داوطلبان هم اساساً مسائل داغ روز و تعلیم و تربیت نسل نورس را فرا می‌گرفت. البته بود حالت‌هایی که خندیدیم، حالت‌هایی بود که زیغ شدیم، حالت‌هایی بود که در فکر فرو رفتیم و مقصد این آزمون هم همین است که از هر یک تاش گلچین کرده بعد در جمهوری پیشنهاد می‌کنیم، پیشکش می‌کنیم. باوری داریم که جای معین رو میگیرند و هستند نفرایی که یک لیاقت و استعداد خوب دارند. از روی 7 نامیناسیون ما در فستیوال در نظامنامه جای کردیم و از روی هر یک نامیناسیون ما بهترین ها رو یعنی که انتخاب میکنیم، یعنی بهترین اینترمدیا، بهترین اسکیاگویی، بهترین لطیفه‌گویی، بهترین صحنه‌چی حجوی، بهترین مونولوگ حجوی، بهترین سرود حجوی و بهترین تقلیدکاری. از روی همین نامیناسیون غالبان یعنی که بهترین ها معین کرده میشوند و در دور جنبستی که در فیلارمونی دولتی تاجیکستان به نام کشریف جورایف روز 1 اپریل بخشیده به روز خنده برگزار می شود. البته همه آن اشتراکچیان با دیپلم لاوریت فستیوال و مکافات‌های که از جانب کمیته تدارکات یعنی که وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان پیش بینی شده است سرفراز می گردند. штати Квинсленди Австралияро дар пай боришоти шадид обхезӣ фаро гирифт. мувофиқи иттилои расонаҳои хабарӣ боришот ба баланд шудани сатҳи оби дарёҳо сабаб шудааст. дар Кореяи ҷанубӣ бошад бар зидди сӯхтори бешазор мубориза мебаранд. шарҳи бештари хабарҳо аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатии барнома.
гурӯҳҳои наҷотдиҳии Колумбия ҷасади 10 конканро ки дар натиҷаи таркиш дар кони музофоти Бояка бедара гашта буданд пайдо карданд. طبق اطلاع آخر جستجوی باز 5 تن دیگر ادامه دارد. ترکش در کل این منطقه بگاهی روز 26 فوریه رخ داده است. پس از حادثه مقامات این دولت درباره بینام نشان گشتن 15 نفر خبر دادند. مقامات کلمبیا تفتیشات را عاید به سابقه‌های ترکش در کن ادامه می‌دهند. обхезӣ дар штати квинсленди австралия 6 кушта бар ҷой гузошт. мувофиқи иттилои расонаҳои маҳаллӣ дар натиҷаи офати табиӣ ҳамчунин чанд тани дигар беному нишон гаштаанд. аз сабаби хатари офат беш аз 6000 нафар дар марказҳои зисти муваққатӣ ба сар мебаранд. обхезӣ ба мавзеъҳои гуногун аз ҷумла шаҳри индурупилли таъсир расонидааст. дар ин ҷо селоб роҳҳоро хароб намуда автомобилҳоро бо худ бурдааст. гуфта мешавад ки дар қисмати ҷанубу шарқии штати квинсленди австралия чанд рӯз аст ки боришоти шадид идома дорад. дар натиҷа сатҳи оби дарёи Брисбен беш аз 3 метр баланд шудааст. обовошносон пешгӯӣ мекунанд ки вақтҳои наздик вазъият дар ин минтақа боз ҳам мушкилтар хоҳад гашт. ҳамин гуна дар чанд мавзеи дигари австралия боришоти рекордӣ ба қайд гирифта шуд. дар музофоти Кёнсан-Пуктои Кореяи Ҷанубӣ сӯхтори беш аз 1000 идома дорад. طبق اطلاعی آخر پس از 2 روز پنجشنبه علنگای سوختار آتش‌نشانان این کشور وضعیت را زیر نظارت قرار دادند. خدمات آتش‌نشانی کره جنوبی خبر داده است که در عملیات سوختار خاموشکنی 2200 نفر با استفاده از تکنیک‌های زمینی و هوایی مبارزه می‌برند. آفت طبیعی مساحت صدها گکتاری بیش از 1000 را به کام خود کشیده. هزارها نفر ساکنی دهه‌های گرد و اطراف حادثه را مجبور نمود تا منزل‌های زیستشان را ترک کنند. футбол яке аз намудҳои варзиши дӯстдошта миёни наврасону ҷавонони ноҳияи восеъ ба ҳисоб рафта дар 2 мактаби варзишии ноҳия беш аз 20 гурӯҳи футбол амал мекунад. дар мактаби варзишии ҷамоати деҳоти Абу Абдуллои Рӯдакии ноҳия бошад 6 мураббӣ дар 10 гурӯҳ ба тарбияи футболбозони наврас машғуланд. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи восеъи вилояти хатнон дар 2 мактаби варзишӣ беш аз 30 гурӯҳҳои футболи кӯдакона фаъолият доранд ки 10 гурӯҳи футболи кӯдакона дар муассисаи давлатии мактаби варзишии ҷамоати деҳоти Абу Абдуллои Рӯдакии ноҳияи восеъ ба тамрин фаро гирифта шудаанд. Як гурӯҳи калони наврасон дар майдончаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳия ба тамрин фаро гирифта шуда, қисмати зиёди шогирдон аллакай ба дастаи якачини ноҳия шомил шуда дар мусобиқаҳои лигаи кӯдакон ва наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ширкат варзиданд. мураббиёни мактаби мазкур итминон доранд ки фаъолияти 2 дастаи футбол ҳум завқу рағбати наврасонро афзун намуда, ҳар кадоми онҳо мақсад доранд ки футболи деҳот ба дастаҳои ноҳия роҳ ёфта, ҳамзамон ба тими мунтахаби мамлакат шомил шавад. худи ман 2 гурӯҳ дорам, аз 28 нафар иборат аст. 2007 ҳам аст, 2010 ҳам аст, 2011 ҳам аст. навака фестивали футбол барои ҳама шуда гузашт ки мо дар он ҷо сазовори ҷои севум шудем. бинобар иттилои мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия Фарзона Неъматзода, қисмати зиёди наврасони мактабҳои варзиши ноҳия ба намуди футбол ва намуди куштини миллӣ шавқ доранд. аз ин рӯ дар муассисаҳои давлатии мактаби варзиши ноҳия бештари мураббиён дар ин навъи варзиш фаъолият доранд. дар маҷмӯъ мураббиёни мактаби мазкур кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки боз ҳам ин риштаи варзишро рушд диҳанд, зеро дар айни замон аз ҷониби лигаи футболи кӯдакон ва наврасон дар ҳар як сину сол мусобиқаҳои сатҳи минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ роҳандозӣ мешавад ва ба ҳар яке аз ин наврасон имкон фароҳам мешавад ки пайваста дар мусобиқаҳои сатҳи баланди касбӣ ширкат варзанд. дар оғози соли ҷорӣ бошад маҳз дар сину соли то 13 сола дар мусобиқаи анъанавии футбол барои ҳама наврасони мактаби мазкур ширкат варзида, миёни ҳамсолони худ дар байни 10 даста мақоми сеюмро ишғол намуда, бо тӯҳфаҳои дастандаркорон қадршиносӣ шуданд. бинандагони азиз, инҷо нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид ба анҷом мерасад. хайр, то дидори оянда, сеҳатманду пирӯз бошед.